Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, мехоҳам оиле ки хидматшонтиюм ай атоми бинен. Дар як моҳ қариб 70 000 ма кор кардагим. Шумо низ метавонед ҳамхе кор кунед. Ана дурӯғ неста. Дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ. Беҳад кори осон барои занои хонашинаи духтараку. Расход бигем умуман надора. Борошдаку тамоман гап нест. Просто метавонед бор бихаре, регистратсия шаве, бор шумода арзонтар меғалта, аммо чиз шумода ҳама вақт дар кор мешава. Ана дар давоми видео ма бороро нишон метавонам то на мо точкаи хидмона кушодем дар душанбе, метавонед ай пеш биёе. Рақамҳои мо дар рӯи экрана барои кор кардан. Воқеан дар инҷа дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ, расходи зиёд надора. Ана ягон чӣ бигем қинӣ нест и кор. Аллакай занои тоҷик то 200 000 кор кардестиянд. Дар як моҳ спонсори ма 200 000 рубл кор кардестай ва ай ма 2 моҳ бештар кардагиай. Барои ма камтар кор кардестам. Ва касоне ки мехоҳед дар оянда намхе оиликои нағз гиред, рақамҳои мо дар рӯи экрана дӯстои азиз бинависед, оиди маҳсулот, оиди кор мо шумо дар ҷавоб медиҳем. Дӯстони азиз, борои мо омад. Анам хеле атоми абсолют солнцезащитный кушон ма заказ кардагим. Нархаш намедонам чанд 1200 рубл буд. Беҳтарин чизе, ҳамаха таърифш мекунанд, ҳозир мебинем. Дӯстони азиз, бисёриҳо мегӯянд ки чизои атомӣ қиматанд. Ҳо қиматанд, не ки сифатшон оли дараҷае. Дӯсто бовар кунед, сифатшонда гап нест, барои ҳамин қиматанд. Азизанам хибдай ойна чаш болош маҳкам хабо инаиш. Ҳозир мо стол надорем, барои марда забиш мода нишон додистам. Ҳозир яка мебинем. Азиз кушодумша нигош кунед, чӣ хеле равшан мега чизи мардума чӣ кадори чизи хидмат заказ карда ки бундарас. Дӯстои азиз, буш ҳам қахшруай. Вообще классно. И ҳами яка ҳамон кушон боша ҳо. Мечиқтем кушон чӣ маъне дора, ма хумам рости гап таърифш кардан ма харидам. Дӯстои азиз, бо ма заказ кардагим пачи, морские пачи от атоми. Озира мекушом мебинем. Дӯстои азиз, анам хеле чида будай 60 дона доштай, диде 60 дона оз мекушоем мебинем. Дӯстои азиз, ҳама чи қонуну қоидааш қати чӯбчаша дидена, ба дасти хеле шилмоқакора намехафи чӯбча дора. Дӯстои азиз, инаи чихе дадруш чин хеле чизои табобатӣ дора. Короче ҳами чашмо таги чашмда мемонӣ, усталости тамоман нест мешавада. Кожа уже дига хел ранг мегирад. Ира бояд шумо як бор ҳатман истифода баред ки баъд буфамед. Каден чӣ хешид? Ту дар куҷо будӣ чанд рӯз? Зур буд хонаи бибит? Расти ташкил дорад. Дӯстам бефарашидам. Масъура қад дилафрӯз бине. жигори харидан. Чӣ харидан омадан? Нахаридан. жигори хари рафтам. ирӯз хона мерам, барвақт хоб мерам ки бефарагиё чанд рӯзам буброя. Нахариде? Хай рафте. Дӯстони азиз, тобистон вақти ҳамин мевае да. Андалак исол беҳад зиёд нархшам қимат нест. Сеташ 20 сум калонош, сеташ 10 сум майдаҳакоч. Холодильники моро дидем? Анамахе андалакоро ях кадон дестем. Мо автобусда шиштем. Да, автобусчиам ка ба ҳазур да ҳар ҷои қайд истода. Ва фаҳмидем ки бачашай духтаршай ҳазураш дард дорад. Чойша овардиян. Амуро ай саҳар зани ҳами автобусчи 55 гуфтаним ки ай саҳар чояки мардакта тиёр кӯ бите. ин мардак бечора ҳо уҷода истодаёна чойшаш дард дора чойша. бо мошем да иҷаш дард дорем ки кай и ҳай мекунам. И қатанбал да ҳамун автобусчира
занышки ам чойро мемидай шав бучушони биёри кани чой чой видео сакне дар камера бо душанбе хадамот нақлиёт мусофиркашон ҷаримааш накунад нага як бачаи ҳамира 50 кас дадури автобус як бачаи автобусчиро ждад дорад хуш омадӣ автобусчиро бачааш чоят пробканаҳа иду булдуше қарор дорем дар боғи рӯдаки фонтанҳо вайрон шуданд устоо соз кардистиянд сезони гулоам пашти тамом шудестай ана чи китобхонаҳо нав дилафрӯз ролик карда дар бораи китоб хонед атомина омад гирифтумшона. Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Дӯстони азизи ман, аллакай чои корейская компания Atomy дастрасай наличӣ ҳастай. Барои заказ кардан рақамҳои рӯи экран бинависед. Ин чой беҳад эффекти зурай духтаро, ба хотире ки ай алаф тайёр карда шудагия. Ин ранги дору нестай ки мисол як моҳ бихӯри килот кам шава, моҳи дигар резко килот бисёр шава. Хеле нест. Эффектиш зурай, гарантия эффект шуда духтаро истифода бурдагиянд. Ана кадоме мехоҳа харидан, марҳамат, рақамҳои рӯи экран бинависед. Мо шумо подробно дар бораш нақл мекунем, мегем, ҳама отзывоша метавонед просто дар Google бизанед, чай пуэр дар бораш бифаҳмед. Ширкати Атомира маҳсулоташ камтар қиматанд дӯстони азиз. Инами чой нархаш 260 сомонай, лекин ба ҳамо пул чихел бигум ҷавобгӯанда барое ки результат метиҳанд. Ино чизои арзонакои дигар ширкатҳо нестанд ки 30-40 сомда бихари ягон эффект натиҳад. Дуруи ин 30 пачка дорад дӯсто, як моҳда мебарад. Эффектша сразу баъди 5 рӯз шумо уже худтон мефаҳмед. Оиди маълумоти пурра дар рӯи экран рақамода бинависед.